Бисмиллаҳир-раҳмонир-раҳим. Ассалому алайкум очаҷонаки ман ва ассалому алайкум дӯстони очаҷони ман. Имрӯз очаҷонаки ман хонаи мо меҳмонӣ идгарда омадаем. Ман очаҷон гирем. Камтарак суҳбат мекунем ва савол-ҷавоб. Оча қати духтар. Як ду се савол метем очамда. Ростига хеле саволи беҳтарина додем. Худованд аввал мара ба ин дунёи ҳастӣ соҳу саломат ба чор иштили дуруст ва ба чор сӯи зиндагӣ напартофт. Шукрона мекунам ва хушбахтиро дар ин мебинам. Дигаргунӣ ростига аввал дараи ислом рост. Киро бисёр ёд кардем очаҷон? Аввал модарамро ёд кардем. Агар зиндагӣ дигар мешавӣ, пеш аз ҳама бачамаи астағфирулло аз бачам фуромӯш кардам. Афсӯс намешавад зиндагӣ дигар. Бисёр. намозхона ҷойнамозро мегирад. Ҳо Бо миёмачак мекунавчама. Ки нигоҳ кун. хурсандии модар чия ина? Наберако гирди бибишунда. Бисмиллаҳир-раҳмонир-раҳим. Ассалому алайкум очаҷонаки ман ва ассалому алайкум дӯстони очаҷони ман. Имрӯз очаҷонаки ман хонаи мо меҳмонӣ идгарда омадаем. Ман очаҷон гирем. Мо имрӯз очаҷоном қати камтарак суҳбат мекунем ва савол-ҷавоб. Оча қати духтар. Як ду се савол метем очамда. Очаҷон як бор дигар хуш омаде хонаи мода. Идотон бо як бор дигар муборак. Идои ҷамъии муъмину мусулмонои рӯи дунё муборак бошад ва идои дӯстони очаи ман ки дар каналаш ҳастанд. Имрӯз очама як ду се савол мегум кубутам. Очаҷон сараввал ва алайкум ассалом духтарҷон ва алайкум ассалом кӯли подписчикон, дӯстон, хоҳаракони меҳрубон. Шуморо низ ба канали худам хушомадед мегӯям ва иди та муборак бошад духтарҷон. Иди ҳамаи шумо подписчикон, хоҳаракои азиз аз шумо низ муборак бошад. Чӣ хеле ки духтарҷон гуфт имрӯз ман дар хонаи духтарам меҳмонӣ омадам ва намедонем ки духтарам мегӯяд ки як суҳбат кунем. Суҳбати духтару модар намедонам саволу ҷавоб мекунад. Саволу ҷавобш дар бораи чие намедонам. Сухан ҳозир ба духтарчам марҳамат. духтарҷон саволу ҷавоб дорӣ ё ки чӣ дорӣ? Марҳамат, сухан ба шумо. Якум саволи ман меяд очаҷон. Шумо хушбахтиро дар чӣ мебинед очаҷон? Ростига хеле саволи беҳтарина додем. Албатта ки пеш аз ҳама хушбахтиро ман дар он мебинам ки худованд аввал мара ба ин дунёи ҳастӣ соҳу саломат ба чор иштили дуруст ва ба чор сӯи зиндагӣ напартофт. Шукрона мекунам ва хушбахтиро дар ин мебинам. яъне ки бо мусалмонон офарид. алҳамдулилло хушбахтии ман бо чанд чӣ хеле гуфтам чанд ба чанд намуд мефаҳмам хушбахтиро. хушбахтии ман бо дар оне ки алҳамдулилло фарзандакои меҳрубон дорам, наберакои ширин дорам ва албатта хушбахтарин барои ман ин аст ки дар сарҷамъии фарзандон дар сари як дастархон бо фарзандон бо набераҳко алҳамдулилло хушбахтарин модар дар рӯи дунё чӣ аст? Ҳамин аст ки дар яъне ки ҷамъбаст дар сари як дастархон шиштан суҳбат кардан, саволу ҷавоб кардан. беҳтарин савол додӣ духтарҷон. мо чӣ хеле гуфтам гарчанд ки дар зиндагии хушбахтиро агар кам дида бошам, масалан дар зиндагӣ вақти то охир надидам, алҳамдулилло шукронаи фарзандон мекунам ки фарзандакои меҳрубон дорам ва домоди меҳрубон дорам, духтаракои ширинсухану азизу меҳрубон дорам ва инчунин ду набераҳа ки ҳозир ман чӣ хеле дар видео гуфта будам ки писар надорам. алҳамдулилло ҳозир ҳастам. алҳамдулилло ду набера не, яъне ки ду писараки дусрӯяк дорам. худоро шукр мекунам ки ҳамино ҳастанд. алҳамдулилло хушбахтии ман ҳамин чизое ки гуфтам. хушбахтии ман ҳамин. аз саволи дуюм очаҷон. дар зиндагӣ чиро мехоҳӣ дигаргунӣ кунӣ? дар зиндагӣ
дар зиндагӣ мехоҳам ки фарзандам дарай рост зиндагиро дигаргун кардан мехоҳам ки фарзандам масалан дарай ислом бошанд зиндагӣ дигаргун кунӣ аввал ҳаминае ки фарзандат дарай рост дарай ислом ва аз гапи падару модар масалан хоҳару бародар дур набошанд ва дигаргунӣ рости гап аввал дарай ислом рост мешид рост ки масалан чи бадиюн вақт тамом дигаргунӣ чи дигар ҳамин бо чӣ савол диям киро бисёр ёд кардем очаҷон савола доди якам рости гап аввал модарамро ёд кардам гавари ноёб беҳтарин чиз модарамро ёд кардам падарро ёд кардам ва албатта ки писарам се касро ёд кардам хай иншаалло худо хоҳад пеши момаҷону мерем иншаалло хай гузаштаомна парвардигорум дар ин моҳи шарифи рамазон дар иди фитр худои карими раҳим ҷоякашон ҷаннат шоистаи раҳмат бошад бияк хай савола дигар мекунем ки худам чашмам приё бошид агар зиндагӣ дигар мешавӣ пеш аз ҳама бачамай астағфирулло аз бачам фуромӯш кардам афсӯс намешавад зиндагӣ дигар гуфтам масалан масалан намешавад афсӯсам намешавад падарам шавҳарам писарам вай набераю чамда уҷа гирия дора мара пеши биби моне пеши биби монен бояд рорем телефона мегира ҳамара чапа кардон мекунам бибиҷонша ёд кардай ва бисёр бачаама бибиша нағз мебинад бисёр дар намозхонӣ ой очама чӣ коро намекунад бисёр намозхонӣ ҷойнамозта мегирад бо меомад чак мекунад очама ки нигоҳам кун зира меҳмонора нигоҳдорем мо гуфтем пеш аз меҳмона камтарак суҳбат кунем ҳамара айдар берун кардем наберора фарзандора гуфтем духтар оча як рози дил кунем ба якдигар рози дил аки роз сири модарша фаҳмидан мехост сири модарша ки модарам дар дилаш чӣ сир дорад сирҳои пинҳонии модарша қай дӯстони дар канал будагитон чӣ халан оча подписчикотон алҳамдулилло дӯстои беҳтарин дорум мошалло подписчикои беҳтарин дорум комментарияи хубу беҳтаринам менависанд бо мегӯм ки аз 3-4 нафаре ки мара дастгирӣ мекунанд худованд дар ин рӯзи ид парвардигор хушиҳои зиндагӣ насибшон гардонад бо номошонам бигирам дилафрӯз дилятеҷе мама лайф боз ба фикрам ки ё ки бисёр дастгирӣ мекунад курпача чӣ буд курпачаи кавёре михеле ба фикрам номи каналаш курпачаи кавёре вай дастгирӣ мекунад мошалло худованд парвардигор аз шумо розӣ боша рӯза намозтонро ба даргоҳаш қабул кунад дар ин рамазон мара дастгирӣ кардем худованд аз шумо розӣ боша вақте ки мебинам видеома дар каналтон дар сабшист мемонем ва худо хурсанд мешам ки худованд вақте ки ман хурсанд мешам шуморо мисли ман хурсанд бигардонад дар гуфти гапои кампири модарам ки дар ду ҷаҳон хортон накунад ва болои сари фарзандакон зиндаву саломату сарбаланд бошин дар назди дӯстои душмантонам ҳамчунин саломату сарбаланд бошин امین الله اکبر. الله اکبر. دخترجان اگر سوالی بود داشته باشی مرحمت. حالی با فکر میکنم تیار میشم ولی رنگی میگه اینتریگا. دوام دارد. حالی من فکر میکنم باید اون سوالا انشالله که باید اون سوال که من فهم سیروی اوچم. در دلش چی گپای.
иншалло ман фикр мекунам бо гуфти гапа чи давом дорад видеои мо. сирои модар ман бисёр буд азам. як бори дигар ҷамъи муъмини мусулмонро бо иди фитр муборак мекунам. Парвардигорум рӯзаву намоз гирифтаги моро худованд ба даргоҳш қабул кунад. хушомадӣ очаҷон, меҳрубони ман, бахшиш ки иқараи дуру дурозда мо ғам додем бечораоча. ман 6 соат раҳ омада, 6 соат раҳ омада очаҷона ки ман монда шидай дар раҳ бо омадаи набираш намемоноша. бо бисёро саволум додан ки ту чихел 5 соат зарулем, яъне ки бо урсуба зарулем 5 соат дар мошин чихел меравӣ. алҳамдулилла гуфтам аввал худои меҳрубона, дигимаш ки дилам аз худам пурра, чӣ мекунам мақсад ки ту иқараи дуру дароз. ман гуфтам ман вақте ки мошина ки гирифтам, ман як бор ё ду бор даруни ҳамун шаҳрмда гаштам. тез дар чӣ буромадам, автомагистрал, автобан, яъне ки раи калонда буромадам. алҳамдулилла на тарсида, на ларзида. ишам гуфтам ҳам хел иншалло ки мерам 5 соат чӣ гуфтам ба одами шофёра 5 соат шиштем омадем. худоро шукр соҳ саломат ина омадем расидем. нӯшу неъматҳое ки овардем ина болои дастархон, пухтагиҳои духтар ман айхидам болои дастархон. ози гуфтам кус чихеле ки гуфтам пеш салат тизоро мондагӣ нестем, барое ки меҳмономона интизоре турш нашавад. ҳамара дар чӣ бо мондем, халадини мондем. як бори дига хушомадӣ очаҷон. иди ҷамъи муъмин мусулмон як бори дига муборак бошад. бачаак мама брам биёрам ки бибиша гирия дора пеши биби моненма. биё бачаакам ябуд чӣ кунам. ози хурсандии модар чия? ина наберако гирди бибишонда ҷамъ мешаванд ва бибиш бай мехонад. мебара бибиш бароше, барои хандаҳоше, барои гирияҳоше, барои давиданоше. ҳана хушбахтии модара дидие бачаҷон дар чия? хушбахтии модар ҳамин гирди набераҳо, гирди фарзандо, болои дастархони пурнозу неъмат. ҳамин хурсандии модар, ҳамин нӯши неъмати болои дастархон гирди набераҳо, абераҳо, духтаракому, домодуму. алҳамдулилло. ҳай ҳама каса як бор дига бо итон муборак. майлиш иншалло ҳоли видеои мо давом дорад. интизор шавед давом ша. хушомадӣ очаҷон як бори дигар. очаҷон ягон гапи дига гуфтанӣ дошта бошед? марҳамат. гап надорам. мехостам ки як дуо барои подписчикону барои кӯли мусулмонони дунё як дуои модарона кунам. бисмиллаҳирроҳмонирроҳим. худованд ҷамъи гузаштагиёро аввал раҳмату мағфират гардонад. ҳар касе ки аз дунё гузашта, хоҳ аз мо бошад, хоҳ аз нафароне ки аз мусулмоне ки аз дунё наздикошон гузашта, раҳмату мағфиратшон гардонад. нафароне ки бефарзанданд, худованд соҳиби фарзандшон кунад, хоҳаракҳои бефарзанда. касоне ки ба болиғ расиданд, худованд бахти сафедшон бутад. касоне ки бемор ҳастанд, худованди бузургу меҳрубон шифои комилу оҷила насибшон бигардонад. модарое ки наздиконшон аз даст доданд, ҷигарбандоншон аз даст доданд, худованд ба онҳо сабри ҷамил ато фармояд. ва модароне ки фарзандошон дар ҳабсхона, яъне ки маҳкам зиндонӣ ҳастанд, худованд ба онҳо сабри ҷамил ато фармояд. ва кӯли мусулмонар парвардигор дар раҳмату мағфиратшон нигоҳбон бошад. рӯза намози ҳамаи мо шуморо ба даргоҳаш қабул кунад ва назди дӯсту душман ҳама вақт саломату саодаманд бошад. амин. аллоҳу акбар. хушомадӣ очаҷон. хуш бошед бачаҷони азизу меҳрубон.